Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, хонаро баҳогузорӣ мекунем, дар комментария зангулачаро пахш мекунем. Хоб дӯстон, нашуд реклама дар номерои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, роҳи Корвон, дарвозаи Душанбе дӯстон. Аз Корвон як остановка роҳ ба раҳи нави Гулпарвар дӯстон. Хонаи фурӯши ана ҳамин раҳи Гулпарвар дар ҷойгир аст. Қариби назди масҷиди муфтӣ. Рафта дӯстон аз ростаки меравем дӯстон, тарафи дасти чап. Хоб дӯстон, ана ба тарафи дасти чап гаштем. Ростаки хонаи фурӯши ана ҳамин дар бичаи ҳуй кушода аст дӯстон. Ана ҳамин аст. ҳозир рафта поли маълумоташро ба навор мегирем, нишон метем дӯстон. номерои соҳибмулка дар поёни экран мемонем, занг мезанем, маълумоти пурашро соҳибмулк медиҳад. ана ҳамин дарвоза, ана ҳамин дуошёна хона. раҳ асфалт аст. унҷоаш дӯстон шебин аст, пеши дарвоза асфалт. хоб, ҳавлияш полни брусчатка. аввалан аз бари бино ба навор мегирем. инҷа дӯстон як летни кухня кардагиам. летни ҷои инҷо термикс, дар даруни бино ҳам ҳаст кухня. хоб, ростакия дар ҷои ҳоҷатхона ва душевой беруна аст дӯстон. як хонаи компактни. дар инҷо як кат. чордархона 130 квадрат гуфтем. хонаҳо ба чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстон. бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст. хоб, аз тарафи дасти чап якум хона кухня. аз кухня ба навор мегирем. жалузи, кухни гарнитур, холодильник, ҳама ин чизо мерисад дӯстон. инҷо зал аст дӯстон, як зали калон. аз ин тараф як комнатаи дигар. ростаки бошад як ҷои санузил дӯстон. термалюкс. хоб дӯстон, якума ба навор гирифтем, ба дуюмошона мебароем. дар дуюмошона ду дархона дӯстон, як ду. аз ин тараф як хонаи спални мешавад. ростаки як комната детский.
Ростаки калидор дӯстон, як ҷои балкон. Пеши ҳавлӣ. Чордархона 130 квадрат гуфтем. Септик аз дӯстон, об, свет доимӣ. Масъалаи об проблема нест. خب دوستان، یک بار دیگر تکرار میکنیم خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی، پایان کاروان. از کاروان تا راه گلپرور یک استانوفکا است دوستان. از راه گلپرور تا درون خانه، جایی که به نوار گرفتیم دوستان، 300 متر راه است. قریبی نزدیک مسجد مفتی. 2 сотиқ замин, 4 дар хона, 130 квадрат, бино ба кирпичи сурх бардошта шудааст. Септик, об, свет доимӣ, шаҳрӣ. Нархи ин хона 700 000 сомон. Боз муомила дорад. Вариантҳои алиш мешавад дӯстон, ягон мошин, хона. номерҳо барои тамос 93 93 93 259 393 259. ватсап дар ана ҳамин номер дӯстон маълумоти пурра ин хонаро соҳибмулк медиҳад. нашуд документҳош ба номтон карда метиҳанд дӯстон, ягон мушкилӣ нест. хоб дӯстон, дар канал обуна мешавем, лайк мемонем. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд, дар поёни экран ватсапи мо аст, муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон.